рӯзи 17 ноябр дар маҷмаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштингирӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотираи гиромидошти ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов баргузор гардид. имрӯз дар ин толори пуршукӯҳ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштингирӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов баргузор гардид, ки аз тамоми манотиқи ҷумҳур зиёда аз 400 нафар варзишгар аз рӯи 10 вазн байни худ қуввоозмоӣ намуданд, ки 7 вазни онҳо мардон буд, 3 вазни онҳо бонувон. тибқи нақшаи тақвими чорабиниҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 Федератсияи куштингирии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе имрӯз ба хотири гиромидошти яке аз устодони собиқ Иттиҳоди шӯравӣ ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштингирӣ байни қармонсолон баргузор гашта истодааст. ин дар як толори бо ҳашамати донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор гарда истодааст. дар ин чорабинӣ аз тамоми манотиқи мамлакат, аз вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ширкат варзида истоданд ва рақобатҳои бисёр ҷолиб моро интизор аст ва мо боварӣ дорем, ки дар ин ҷо дастаи мунтахаби кишвар муайян гарда барои минбар муайян сафарбар намудан ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ онҳо муайян мегарданд. мусобиқа бо рақобатҳои муқаддамотӣ оғоз гардида паҳлавонон барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои ниҳоӣ миёни ҳам мубориза бурданд. қабл аз оғози сабқатҳо варзишгарон барои қувваозмоии худро омода мекарданд. дар мусобиқа варзишгарон аз рӯи вазнҳои 60, 65, 71, 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 килограмм миёни мардон ва дар вазнҳои 52, 63 ва 78 килограмм миёни бонувон ҳунарнамоӣ карданд. мураббиён ҳам шогирдонашонро бо омодагии ҷиддӣ ба ин мусобиқа сафарбар намуда натиҷаҳои беҳтаринро интизор буданд. ما این مسابقات خاطرات استاد ساidمоъмин Раҳимов یعنی که یادداشت گذشتگان ما باید فراموش نکنیم. پهلوانان گذشته را اینا یعنی که نابغه‌های تاجیکستان اند، یعنی که قهرمانان یکم تاجیکستان از گوشتن رشته سامبو میباشند. این باید انانه باشد، نه فقط در سامبو باید ببینید که ملی است. باید سامبو همچنین بگذارد. بگذار که هر یک فردی که تاجیکی که در بالای میدان داری میکنند بگذار بدونند که نابغه‌های گوشتن ما کیند. امروز 65 کیلو ملی بویزاده فیروز، کوگانوف 71 کیلو، اسلام رحیموف 95 کیلو و غیره غیره شاگردان بسیارند. آمادگی ما همه وقت آمادگی داریم برای که کالندر جودو بسیار مرکب است، یعنی که ببینید که تا حال چمپیونات جمهوری گذشتگی نیست. برای همین ما تئوری همه وقت سه نموده که در تاجیکستان یعنی که سامبو تاجیکی و جودو برگزار حرکت میکنیم که در اونجا شاگردان اشتراک کنند، برای که ملکه و تئوری که سالانه میبینم باید هر یک ورزشگر نه کم از 5-6 مسابقه بین المللی برآمد کنه، اما نداریم اینا. اقلا در جمهوری در خانه برآمد کنیم. امروز ما در این مسابقه با نفوذ گوشتن ملی از دسته خاتون یک اشتراک داریم. اولا منتداری خدمت به جناب عالی محترم امام علی رحمان و با همون تشکیل کنندگان این چهاربینی که این چهاربینی را در یک سطح خیلی هم بلند برگزار گشته ایستاده است.
миннатдории худ мерасонам. Баъдан варзишгарони хатрон як дар як сатҳи олӣ ба ин мусобиқа омодагии хуб дида омаданд. мо боварӣ дорем аз ин варзишгаро ки ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд ва ба сари баланд ба шаҳри бохтар ё ба минтақаи бохтар вилояти хатрони як бармегарданд. خدمت شما عرض کنم این مسابقه از لحاظ کمی حدود 400 تا ورزشکاری که به هر حال شرکت کرده بودند. از لحاظ کیفی هم قهرمانان جهانی که شرکت کرده بودند، قهرمانان آسیا شرکت کرده بودند. بسیار سطح فنی خیلی خوبی داشت. هم نیروهای جوانی هم که شرکت کرده بودند و نیروهای در واقع با تجربه در این مسابقه. فکر می‌کنم در این مقطع زمانی بسیار مسابقه خوب و با کیفیتی برگزار شد. доварон ҳам ҳамаи рақобатҳоро одилона ва нозукбинона пайгирӣ менамуданд ва дар баъзе ҳолатҳое ки мушкилӣ ба миён меомад миёни ҳам машварат намуда баъдан натиҷагирӣ мекарданд. дар ин мусобиқа 410 варзишгар аз тамоми манотиқи кишвар гузашта истодааст. кори доварон дар сатҳи хуб рафта истодааст. боварӣ дорем ки яке аз беҳтарин мусобиқаҳо баргузор мегардад. довароне ки шумо дар ин мусобиқа мебинед бисёр доварони пуртаҷриба ҳастанд. дар мобайни инҳо 5 та довари байналмилалӣ доварӣ карда истоданд. пеш аз ҳар як мусобиқа семинар баргузор мегардад. чӣ камбудиҳое ки дар мусобиқаҳои гузашта шудааст онҳоро бартараф мекунем. дар мусобиқаҳои нав хатогиҳоро бартараф мекунем барои мусобиқаҳои оянда. дар рақобатҳои муқаддамотӣ мо шоҳиди ҳунарнамоии арзандаи паҳлавонон гаштем. дар баробари чеҳраҳои шинохта наврасон ҳам талош намуданд ки дар баробари рақибони сарсахт ва озмоӣ диданӣ нишон диҳанду барои худ таҷриба гиранд. бархеашон бошад бо ҳунари фавқулода ба пеш мерафтанду барои паҳлавонони арзанда мушкилӣ эҷод мекарданд. дар ҷараёни мусобиқа бошад аз ҷониби раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами имомалӣ ба ноҳияи ҷабор расулов як адад гилеми гӯштингирӣ тӯҳфа карда шуд ки ин дастгирии олӣ барои рушди ин риштаи варзиш ба шумор меравад. сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат ва бо дастгирии бевоситаи раиси муҳтарами шаҳри душанбе рустами имомалӣ ва раиси федератсияи гӯштинги миллӣ барои клуби варзишии ланглиф як гилеми гӯштингирӣ тӯҳфа шуд ки ин бисёр боиси хурсандӣ ҳам муаллимон ҳам аҳли деҳа, чунки аслан дар он деҳа дар деҳаи ланглиф зиёда аз 450 нафар наврасу ҷавонон машқ мекунанд ва ҳатман чунин гилемҳо боиси боз пешравӣ мешавад. ман бояд қайд кунам ки ман ҳамчун сармураббии гӯштини миллӣ
باعث افتخار من است که البته از جانب رئیس محترم شهر دوشنبه رستم امامی و رئیس فدراسیون گوشتنگ ملی 3 گلیم گوشتنگری به ولایت سوق وارد شد که این باز این نمودهای گوشتنگ خصوصا گوشتنگ ملی که پدری همه گوشتنگ است هم جودو هم سامبو هم کورش و غیره یک تکان خوب می‌کرد. من باید خواهی کنم که یکی از همین گلیم ها با یکی از دیه های بلندکوی کوهستان مسجد دهه ولیغان تحفه کرده شد که این در کوهستان بسیار چیزی عجایب است. همین طور رقابت‌های مقدماتی با نیروسنجی‌های جالب و دیدنی پهلوانان پشت سر شد و مراسم گشوده‌شوی مسابقه دایر گشت. در مراسم گشوده‌شوی از جانب مسئولین قید گردید که سهم جهان پهلوان سید مومن رحیمов برای معرفی این ملت بغایت بزرگ است و کارنمایی‌های شایسته این نوبغه ورزش را باید جوانان نورسان سرمشق کار خود کرده همیشه برای پرافشانی پرچم تاجیکستان تلاش نمایند. زنده و جاوید ماند هر کی نکو نام زیست که از عقیبش ذکر خیر زنده کند نام را. روانت شد و دنیای آخرتت آباد بود ای ستاره درخشان ورزش میهن. سپس رقابت‌های فینالی مسابقه آغاز گردید که اولین شده بانوان وزن 52 کیلوگرم به میدان برآمدند. در این وزن اهلیه مومینова با نصیبه کارلیکova توانستند که به فینال راه یابند. رقابت این جفت دیر دوام نکرد زیرا که اهلیه در لحظه‌های اولی نیروسنجی رقیبات دشمن زمین آورد و سزاوار نشان طلا شد. امروز در مسابقه گوشتنی ملی جمهوری تاجیکستان اشتراک نموده و با 3 رقیب خود غالب گردیدم. این مسابقه در سطح خیلی عالی گذشت و من منتداری خود را به فدراسیون گوشتنی ملی جمهوری تاجیکستان میرسانم که چنین مسابقه ها را میگذرانند و ما دختران بانوان میتوانیم که اشتراک نموده سزاوار جایگاه نمایان گردیم. در وزن تا 63 کیلوگرم باشد جانون نظر و با فضیلت گلبای و توانستند که از خود هنر و مهارت عالی نشان داده به مرحله نهایی مسابقه برآیند. بعد از کوشش‌ها و تلاش‌ها در فینال جانون نظر و امتیاز بدن را صاحب گشت که این نتیجه را تا انجام وقت قوا-آزمایی نگاه داشت و غالبیت را به دست آورد. در این مسابقه با سه حریف خود قوا-آزمایی نمودم و سزاوار اول گشتم. ما شاد از آن هستم که برای ما جوانان چنین مسابقه ها برگزار می‌گردند و ما سزاوار جای نمایان می‌گردیم. ما برای مسابقه های 45 جا تیار می‌بینیم و بخواهم که در مسابقه های بین‌المللی اشتراک نموده پرچم جمهوری تاجیکستان رو بالا بردارم. فینالی وزن 78 کیلوگرم شاهد قلندرova را با امینه خیرالله به هم آورد. نیروسنجی این گل دختران برای به دست آوردن مدال طلا دیر دوام نکرد چون که شاهده در ثانیه‌های اول قوا-آزمایی صاحب امتیاز پهلو گردید و در نگذشته دیگر باره با یک مهارت عالی کار و خاتمه بخشید. همین طور او سزاوار مدال طلا و امینه باشد سزاوار مدال نقره گشت. از خود باوری داشتم که در این مسابقه غالب میبرایم. من منتداری خود را به این تشکیل کنندگان این گونه مسابقه میرسانم که چنین مسابقه ها در جمهوری تاجیکستان برگزار میگردد و جلب جوانان و بانو دختران در این مسابقه زیادتر می شود. ما همه بانوان کوشش میکنیم که بیرون از کشور به مسابقه ها سفربر به مسابقه ها برویم و سزاوار مدال های خوب شویم.
баъдан қувваозмоиҳо миёни мардон шурӯъ шуд ки дар вазни 60 килограмм Рамзиддин Азизов бо Идибеки Амиршо тавонистанд ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ ёбанд. нерӯсанҷии ин паҳлавонон барои нишони тилло бисёр бо ҳаяҷон доир гашт ва бо бартарияти Рамзиддин ба анҷом расид. бояд қайд намоем ки барои ин чеҳра мусобиқаи имрӯза аввалин иштирокаш миёни калонсолон буд. мо иштироки ӯро то ин дам миёни наврасон медидем. ҳамин тавр дар ин вазн Рамзиддин қаҳрамонӣ нишон дода ба гирифтани нишони тилло даст ёфт. ман аз клуби варзиши Парис Собиров дар ин мусобиқа сафарбар гаштам. ба хурдсолиам нигоҳ накарда ки дар ин мусобиқа аз ҳама хурдсол худам будам. дар мусобиқае ки дар Тоҷикистон доир мегардад байни калонсолон мебошад, аз тарафи устодонам Фарух Собиров, Маншер Собиров, Ҷамшед Халилов дар ин мусобиқа сафарбар гаштам ва мо ба як умеди аз ин мусобиқа чизе омӯхтан будем, вале ки ин самараи он мебошад ки ҳамаи он нозикиҳо ва меҳнатҳое ки мо бо он устодонам кардем дар ин ҷо самара дод ва ба инҳо нигоҳ накарда ман дар байни 70 нафар варзишгаре ки калонсол буданд иштирок карда ҷои аввал гаштам. дар ин мусобиқа ҳамагӣ 6 рақобате буд ки аз болои он рақибонам ғолиб баромадам ва ин роҳи хеле душвор буд, хеле вазнин буд ва аз ин нигоҳ накарда ин ҳамаи он меҳнатҳо ва тамринҳои ман ва меҳнатҳои устодонам мебошад ки дар ин мусобиқа 6 рақиби худро 6 рақиби бузургсол ва ба қуввати худро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам. дар пеш боз он хатогиҳое ки хурде ки роҳ додем аз рӯи онҳо кор карда ислоҳ кунем ва дар оянда мехоҳем ба чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё иштирок карда парчами давлатии худро ба қуллаҳои баланд бардорем. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ вазни 65 килограмм паҳлавонон рақобатҳои бисёр мушкилро пушти сар карданд. дар марҳилаи нимниҳоӣ Фирӯз Мелибойзода тавонист Абу Муслим Қаюмзодаро шикаст диҳаду Ёсин Бобукалонов бошад Муслимбек Каримовро. ҳамин тавр дар рақобати ниҳоии ин вазн Фирӯз Мелибойзода бо Ёсин Бобукалонов як рақобати арзандаро дар баробари якдигар нишон доданд. билохира бо талошҳои зиёд дар ин қувваозмоӣ ғолибият насиби Фирӯз Мелибойзода гардид. дар вазни 71 килограмм муддаиён барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ зиёд буданд ва барои Муҳаммадисо Раҷабов бо Хурсанқул Куганов муяссар гардид ки ба марҳилаи ниҳоиро хат гиранд. дар ин қувваозмоӣ Муҳаммадисо аз худ маҳорати олӣ нишон дода тавонист ғолиб шавад. дар ин вазн Муҳаммадисо Раҷабов ба гирифтани ҷои аввал, Хурсанқул Куганов ба гирифтани ҷои дуюм ва Сарвар Абдушукуров бо Баҳром Суфиев ҷои сеюмро аз они худ карданд. дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам, бо 6 шарифи худам ғолиб баромадам. рақобати аз ҳама сахти ман рақобати финалӣ буд ки ба як паҳлӯ ғолиб гаштам. Куганов Хурсанмурод мебошад. омадагиҳо дар торин мусобиқа дар клуби устод Носир Бозоров бо ҳамроҳии устод Носир Бозоров тамринҳоро дучан кардем ва ғолиб гаштем. нақшаҳо дар пеш дар мусобиқаҳои байналмилалии парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштам. барои ба финали вазни 78 килограмм роҳ ёфтан паҳлавонон муборизаҳои мушкилро пушти сар намуданд ва билохира Маҳмадшариф Наҷмиддинов бо Наврӯз Каримзод тавонистанд ки ба марҳилаи ниҳоӣ бароянд. рақобати ин ду тан аз паҳлавонони номошно бисёр диданӣ сурат гирифт. ҳар ду аз аввали нерӯсанҷӣ барои ғолиб гардидан кӯшиш карданд.
ва баъд аз талошҳои зиёд наҷмиддинов тавонист ки ғолиб гардаду ба гирифтани нишони тилло даст ёбад. дар ин мусобиқа ҷоми Саидмоъмин Раҳимов ба 6 ҳарифам қувозмоӣ намудам. Аз ҳама ҳарифи боқувватам ин бародарам Наврӯз Каримзод буд, ки дар вохӯри ниҳоӣ хеле қувозмоӣ хуб ҳам намудем ва мағлуб намудем ва сазовор ҷои аввал гаштем. наврӯзро ҳунарнамоиҳояшро кам мушоҳида мекардем дар вақтҳои охир ва омадани шумо рӯи гилем дигарбора мухлисонро шод гардонид. Чӣ гуна рақобатҳо доштед ва дар оянда мухлисон аз шумо чӣ натиҷаҳоро интизор шаванд? имрӯз чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум буд, ҷоми Саидмоъмин Раҳимов бо шиддат дар ҳама вазн рафт, чӣ вазни 60, 65, 71, 78 зиёда аз 60 нафарӣ буданд. мо бо Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бо 5 ҳарифи мағлуб кардем ва дар вохӯри финалӣ якҷоя куштин гирифтем ва ҳамавақт зуртар ғолиб мегардад. имрӯз Муҳаммадшариф зуртар буд, маро мағлуб кард. мо дар бораи гилем ҳамчун куштингир ва берун аз гилем ҳамчун дӯст бародар ҳастем ва дилшикаста ҳам нестам. дар пеш бо моро чемпионатҳо интизор аст. худо кунад ки дар чемпионатҳои дигар ҳам мо ба вохӯриҳои финалӣ вол бихӯрем. рақобате ки ҳамаи мухлисонро ба по хезонд финали вазни 86 килограмм миёни Ҳақназар Назаров ва Раҳматуллобек Фарҳодов буд. ин ду чеҳра то расидан ба ин марҳила тавонистанд ки дар баробари ҳамаи рақибонашон ғолиб шаванду ба финал роҳ ёбанд. рақобат миёни ин ду паҳлавони саршинос бисёр диданӣ буд ва билохира бо бартарияти имтиёзҳо Ҳақназар ғолибият ба даст овард. баъд аз чемпионати ҷаҳон ин аввалин мусобиқае ки буд ки ман дар он иштирок кардам. бисёр ҳарифони сарсахт бисёр буданд. ман тавонистам ки бо 5 ҳарифи худ рақобат кунам. дар ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистам ки боз ҳам сазовори ҷои аввал шудам. рақобатҳо ҳамин 5 рақобате кардам. ҳамин 5 рақобат хеле ба ман мушкил гузашт. дар оянда моро чанд мусобиқа ҳаст ки мо бояд дар он мусобиқаҳо иштирок кунем. бо ҳамроҳии устоди худ Сунатро Расулов ҳаракат мекунем, машқҳо, тамринҳои худро зиёд кунем. дар ин мусобиқаҳое ки моро дар пеш интизор аст ҳаракат мекунем ки парчами давлати азизамонро баланд бардорем. дар вазни 95 килограмм касе ба Исроил Раҳимов баробар шуда натавонист. ӯ дар ин мусобиқа ҳунарнамои арзанда нишон дода ба финал баромад ва дар сабқати ниҳоӣ Ворис Нуриддинзодаро ноком кард. ҳамин тавр дар ин вазн Исроил Раҳимов аз дастаи Душанбе 1 ба гирифтани нишони тилло, Ворис Нуриддинзода аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба гирифтани нишони нуқра ва Улуғбек Раҳимов аз дастаи Хатлон 1 бо Зафар Олимшоев аз дастаи Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ шарафёб гаштанд. ман хушҳол аз онам ки имрӯз бо 5 ҳарифи худам дастболо шуда ва зинаи аввалро ишғол намудам ва гӯштинҳоям ҳарифҳоям ки аз он ҷумла ки рақибҳои хуб доштам бо онҳо рақобат нишон дода кӯшишу заҳмат худро талош кардем ва зинаи аввалро гирифтем ва вохӯрии финалӣ ки бо Нуриддинзода Ворис буд ки он ҳам хеле паҳлавони хубу чолок аст, аммо мо бо он дастболо гаштем ва сазовор ҷои аввал гаштем. ва мухлисон ташаккури зиёд мегӯям ки маро дастгирӣ карданд ва ин ҷомро ва медали якумро барои наздиконам ки дар хона интизор ҳастанд, падар модар, ки мон ин ҷомро ба онҳо мебахшам. рақобати охирин дар ин мусобиқа финали вазни ҷамъи 95 килограмм буд ки ду тан аз паҳлавонони номошнои кишвар Шакар Муҳаммад Мирмамадов ва Некрӯз Некбахтзодаро ба ҳам овард. рақобати онҳо бо талошҳои дуҷониба оғоз гардида бо ғалабаи Мирмамадов ба анҷом расид. миёни сангин вазнҳо медали тилло насиби Шакар Муҳаммад Мирмамадов, медали нуқра насиби Некрӯз Некбахтзода ва медалҳои биринҷӣ насиби Эмом Камолов ва Бахтовар Бобохонов гардид. дар мусобиқаи Саидмоъмин Раҳимов
در وزن جمع 95 کیلو سزاوار جای اول شدم. در این مسابقه هم جمهوری گشتینگیران بهترین در اینجا جمع شدگی هستند. یکی گشتین در سطح بلند برگزار گردید. حریفا چی بودن؟ خیلی حریفا همه با تیاری خوب آمدن. خیلی گشتینه روز ما بود. ما صاحب مسابقه شدم. мо шоҳиди ҳол гаштем ки чеҳраҳои нав дар гӯштини миллӣ дар вазнҳои хурд яне ки пайдо шуд. мо дидем дар вазни 60 кило, дар вазни 65 кило чеҳраҳои наве ки аз ҷавонон ба калонсолон гузаштанд мо дарёфт кардем. мусобиқа дар сатҳи хеле боло баргузор гардид. бори дигар сипоси худро ба баргузоркунандагони ин мусобиқа, ба мақомоти иҷрои ҳукумати давлати шаҳри Душанбе ва ба кумитаи кор бо ҷавонон ва Федератсияи гӯштангирии ҷумҳурии Тоҷикистон расонданем ки хеле заҳматҳои зиёд ва харҷҳои зиёд ҳам дида мешуд ки кулли ғолиб ва ҷоизадорон бо мукофотҳои пулӣ яъне ки сарфароз гардонида шуданд ва ҳама иштирокчиёни мусобиқа ба ҷои хоб ва хӯрок таъмин гардиданд ки и боиси он мегардад ки гӯштини миллии гӯштингирӣ дар худи ҷумҳурӣ рушд ёбад. воқеан пост доштани хотираи устодону собиқадорон ва шахсиятҳое ки дар рушди варзиши тоҷик саҳми худро гузоштаанд метавонад барои садҳо ҷавонону наврасони дигар ангезаи иловагӣ бахшад, то онҳо ба намудҳои варзиш махсусан гӯштини миллӣ таваҷҷӯҳ кунанд. ин иқдоме ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо Федератсияи гӯштингирӣ рӯи даст гирифтанд, боварӣ дорем ки солҳои минбаъд ҳам дар сатҳи баланд баргузор мешаваду дар рушди ин мероси аҷдодӣ заминаи мустаҳкам мегузорад.